дар як оила 5 сол кӯдак ба дунё намеява, баъд ай 5 сол як тифлаки зебо ба дунё меяд. баъд тифлак нав гапзан мешава, кӯдак нав гапзан мешава. номи чизеро ки мегира, як мусибат ба сари ӯ меяд. номи сагшона мегира, рекс мега, бечора рекс меимбирава. ҳамин хел чанд рӯз баъд кӯдак бобогӯяк мешава, бобо мега мурдан амри ҳақай, бечора бобош дунёро тарк мекунава, меимбира. падар модараш и аҳвола мебинанд, зиқ бечора тайёришуна мебинанд, тамоми давлати сарвати худшуна хайр мекунанд мардумда, меган хай имрӯзай пагай номи моро мегирам, мо ҳам меимбирем. баъд бисёри кӯдакҳо аввал тезтар падар меган, нисбат ба модарашон падар меган. бечора кӯдак падар мега, ба пагаша мардаки ҳамсоя меимбирава. пага хонаи ҳамсоя дар ҷиноза